Салом алейкум, бародарои азиз. ҳоло дар саҳни ҳавлии Московский городской суд дар апелляционный корпус қарор дорем. ҳамроҳи як бародари тоҷикмон Супидин имрӯз ҷаласаи суди апелляционӣ доштем. ин бародармона бо қарори суди Головинский райони Москва барои надоштани патент аз Москва выдворение кардагӣ буданд. шикояти апелляционӣ додему. қарори суди Головинский райони Москваро бекор кардем. сухана ҳозир шахсан ба худи Супидин медиҳем ки дар бораи рафти баррасии парванда, рафти бекор кардани ҳамин қарори судӣ якчанд сухан гӯяд. салому алейкум бародарои муҳоҷир. ҳарчи суханҳо якам гуфтан ҳамин гапҳо дурустай. моро аз тарафи суди Головинский район бепатент гуфта видварени зада буданд. имрӯз шукри худо 3 март мо амира бекор кардем. суда буридем ба фоидаи худмон. саломат бошем бародарои ғариб. бародарон нагуфта намонад ки мо муддати 8 моҳ зиёдтар як адвокати урус моро фиреб кард. давон коромона исукад усукад где-то 100 000 мона гирифту ягон результати кормона нишон надод. ҳамин якара муроҷиат кардем ёфтем. дар муддати 1 моҳу 3 рӯз қарори суда уҷе мо гирифтем. ман аз гуфтанӣ будам ки ба ҳамин халобо муроҷиат накунен. ба бародари тоҷик ҳастай ба роҳи қонунӣ метавонанд ҳамин корро ҳал кунанд. бародарон ногуфта намонам ки дар асл Супидин патент дошт, лекин дар ҷои коре ки кор мекард 7-8 нафари дигар патент надоштанд ва полисейскиҳо Супидина ҳамроҳи он нафарое ки бепатент буданд якҷоя гирифта ба суд бурда выдворение кардаги буданд. барои ҳамин дӯстони азиз аз шумо хоҳиш карда мешавад ки ҳуҷҷатотонро дуруст кунед, бо патент гардед, регистратсиятонро сари вақт анҷом диҳед ки масалан ин зарар на танҳо ба шумо расониданаш мумкин аст, балки ба он нафарое ки дар асоси қонунро риоя карда дар Россия будубош доранд, ба онҳо ҳам зарар расониданаш мумкин ҳаст. барои ҳамин саломат бошед. то видеои оянда. худованд нигаҳбони шумо.